شرافتро дар шаҳри Истиқлоли вилояти Суғд хуб мешиносанд. ӯ соҳибкор буда 20 сол инҷониб дар соҳаи савдо фаъолият мебарад. аз мушоҳидаҳояш аён гардид ки дар авҷи пандемияи COVID-19 талабот ба маҳсулоти хӯрока бештар гардид, лекин мардум барои баромадан ба кӯча ҳарос доштанд. дар баробари ин нафароне ки зиндагиашон аз ҳисоби маблағҳои муҳоҷирати меҳнатӣ буд ба мушкилоти молиявӣ дучор гардиданд. аз ин рӯ дар мағозаи Шарофат харидории маҳсулот бо қарз бештар гардид. асосан дар моҳи май мардум бештар ба қарз маҳсулоти хӯрока мехарданд. гарчанде ин ба фаъолияти ман халал эҷод мекард, лекин он лаҳзаҳо мардумро ҳам фаҳмидан мумкин буд. ман барои онҳо маҳсулоти хӯрокаро ба қарз медодаму дар китобе навишта мемондам. вақте онҳо маошашонро мегирифтанд ё хешовандонашон аз ҳисоби муҳоҷират маблағ ирсор мекарданд, сипас оварда месупориданд. ин амали Шарофат таваҷҷӯҳи бештари мизоҷонро ба мағозааш дучанд кард. махсусан нафақахӯрон ва нафароне ки ҷои муайяни корӣ надоштанд ба Шарофат муроҷиат мекарданд. дар баъзе ҳолатҳо агар мизоҷ барои харид омада натавонад, соҳибкор тавассути таксӣ маҳсулоти лозимаро ба онҳо ирсол мекард. яке аз онҳо Тухтапой Саидқулов мебошад. вай нафақахӯр буда яке аз мизоҷони ҳамешагии ин мағоза аст. Такси звонят, кто нуждается, старые люди. Она под запись отправляла такси. Таксисты подходят сюда, список дают, какую продукты надо пенсионерам. Она отпускала. Даже деньги не спрашивала, просто фамилию запишет и все. шаҳри Истиқлол ягона минтақае дар вилояти Суғд мебошад ки бемории COVID-19 расман ба қайд гирифта нашудааст. он 17 000 нафар аҳолӣ дошта 35 километр дур аз маркази маъмурии вилояти Суғд ҷойгир аст. гарчанде вазъи эпидемиологӣ дар давраи пандемияи COVID-19 дар ин ҷо мӯътадил буд, аммо пандемия ба фаъолияти соҳибкорони шаҳр таъсир гузошт, зеро чанде аз марказҳои хизматрасонӣ бинобар набудани талабот ва мизоҷ фаъолияти худро муваққатан қатъ карданд. агар дар шаҳри Истиқлол 4 тӯйхона бошад, 4 тӯйхона, 1 тӯйхонаи тобистона ва 3 тӯйхонаҳои болопӯшида. дар ҳамин тӯйхонаҳо дар соли 2019 ки масалан он вақт аз бемории пандемияи COVID-19 дарак набуд, тӯйҳо дар доираи талаботи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзим анъана ва ҷашну маросимҳо баргузор мегардид ва аз рӯи ҳисоботҳои оморӣ дар ҳамон давра агар дар як моҳ 5-10 ҳолат тӯй ба қайд гирифта мешуд, дар давраи соли 2020 дар як моҳ 1-2 тӯй баргузор мегардид. яъне ки ин ҳам таъсир манфӣ мерасад. яъне ки вақте ки тӯй баргузор нагардиду соҳиб тӯйҳо ба тӯйхонаҳо муроҷиат накарданд, ин яъне ки ба иқтисодиёт ҳамун соҳиби тӯйхона зарари худро мерасонад. тӯйхонаҳо як муддат ҳам масалан аз фаъолият бозмондан ба он маъне не ки пурра масалан аз фаъолият монда бошанд, аз ҳисоби набудани муштарӣ яъне ки фаъолият накарданд. ду тӯйхона яъне ки як тӯйхонаи ҷаҳонгир як муддат ва як тӯйхонаи тобистона ки як муддат аз фаъолият яъне ки фаъолият накарданд. дар шаҳри Истиқлол соҳибкорон асосан дар соҳаи савдо ва хизматрасонии пулакӣ фаъолият мебаранд. шумораи соҳибкорони шаҳр дар соли 2020 269 нафарро ташкил дод. ин шумора дар қиёс бо соли 2019 зиёд бошад ҳам, лекин ба иқтисодиёти шаҳр нисбат ба соли 2019 даромад аз ҳисоби хизматрасонии пулакӣ кам гардидааст. ҳамчунин бинобар баста шудани марзҳо, коргоҳи нурафшони шаҳр натавонист маҳсулоти истеҳсолиашро ба хориҷи кишвар содирот намояд. аз сабаби амон муҳоҷирати меҳнатӣ кам буданаш дар шаҳр шумораи соҳибкорон ба 54 нафар зиёд шуданд. ҳаҷми хизматрасонӣ пулакӣ, ҳаҷми хизматрасонӣ тарабхона ва меҳмонхонаҳо ба 93.6% кам шуданд. хизматрасонӣ пулакӣ бошад ба 96% кам шуданд. нури ховар дар шаҳри Истиқлол ягона коргоҳи дӯзандагӣ маҳсуб меёбад. дар соли 2020 коргоҳи мазкур ба истеҳсоли ниқоб ва корҷомаҳои тиббӣ машғул шуд. онҳо дар давоми 3 моҳи фаъолият беш аз 71500 адад ниқоб ва 413 адад либосҳои махсуси тиббӣ истеҳсол намуданд. онро ба беморхонаҳои вилояти Суғд супориданд. дар коргоҳ 18 нафар занони маҳаллӣ дар давраи пандемия ба кор ҷалб гардиданд. новобаста ба зиёд шудани маҳсулоти истеҳсолии коргоҳ, мушкилоти гуногун низ дар ин давра ба миён омад.
пандемияи COVID-19 ба корхонаи мо дар қатори дигар корхонаҳои истеҳсолии ҷумҳурӣ таъсири манфии худро расонд. асосан таъсири он ба нархҳое ки мо маҳсулотҳои хоме ки воридот мекардем нархҳо гарон гардид. аз ҳамин сабаб маҳсулотҳое ки мо барои дӯхтани либосҳо коргоҳи дӯзандагӣ харидорӣ мекардем камтар душворӣ овард. асосан маҳсулотҳои истеҳсолӣ мекардагии корхонаи дӯзандагии мо либосҳои мактабӣ буд ва либосҳои махсуси коргарон буд. баъди пандемия мо асосан барои дӯхтани либосҳои махсуси духтурон ва ниқобҳои муҳофизатӣ шурӯъ кардем. дар соли 2019 истеҳсоли маҳсулоти дӯзандагии мо 359500 сомониро ташкил мекард. баъди пандемия вақте ки мо ба дӯхтани ниқобҳои муҳофизатӣ ва либосҳои махсуси духтурон шурӯъ намудем, истеҳсоли маҳсулоти дӯзандагӣ мо ба 525471 сомонӣ расид ки ин асосан аз сабаби ҳамин зиёд шудани ҳаҷми истеҳсолоти дӯзандагӣ ин аз ҳисоби дӯхтани ниқобҳои муҳофизатӣ ва либосҳои махсуси духтурон аз ҳамин ҳисоб зиёд гардид. новобаста ба минтақаи ҷойгиршавӣ COVID-19 ба фаъолияти соҳибкорон дар тамоми мавзеъҳо бетаъсир намондааст. соҳибкорон то ба имрӯз мушкилоти гуногунро паси сар намуда истоданд. ба қарз додани маҳсулот дар мағозаи шарофат то ба имрӯз ба роҳ монда шудааст. ӯ ба мардум на дар асоси ягон корти махсус ё фоиз маҳсулот мефурӯшад, балки танҳо дар асоси боварӣ. ин соҳибкор умед бар он дорад ки баробари хуб гардидани шароити иқтисодии мардум маблағҳояшро бармегардонад. дар он сурат ӯ метавонад фаъолияташро васеъ намояд.